дуруд дӯстони азиз, барномаи ахбори радиои Тоҷикистон аст пешниҳоди шумо. имрӯз дар идомаи сафари кории хеш ба шаҳру навоҳии вилояти Суғд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Деваштич як қатор иншооти таъиноташон гуногунро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода дар диҳаи ҳазорчашмаи деҳоти муҷуни ноҳияи Деваштич аз намоиши навъҳои картошка ва дигар маҳсулоти кишоварзии ноҳия боздид ба амал оварданд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз намоиши навъҳои картошка ва дигар маҳсулоти кишоварзӣ ба фаъолияти хоҷагидорони ноҳияи Деваштич баҳои баланд дода таъкид намуданд, ки бояд аҳолии ноҳия таҷрибаи истифодаи самараноку оқилонаи заминро боз ҳам баланд бардошта ҳосили дилхоҳ ба даст оранд ва баҳри таъмини амнияти озуқаворӣ дар кишвар содироти маҳсулоти кишоварзӣ саҳми боз ҳам бештар гузоранд. имрӯз раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ муштзани маъруфи тоҷик қаҳрамони ҷаҳон оид ба бокс Шавқат Раҳимовро ба ҳузур пазируфта ӯро барои сазовор гардидан ба камарбанди қаҳрамони ҷаҳон таҳният гуфта, ҳамчун нишони қадрдонии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва раиси шаҳри Душанбе ба ӯ калиди хонаи дуҳуҷрагӣ дар пойтахтро тақдим намуданд. дар форуми минтақавӣ оид ба рушди сайёҳӣ, ки 12 ноябри соли равон дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, миёни ширкатҳои сайёҳӣ ва осоишгоҳҳои ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Эрон беш аз 50 санади нави ҳамкорӣ ба имзо расиданд. бино ба иттилои Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дар айни замон ҳамкорӣ миёни ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар сатҳи боло ба роҳ монда шуда, хатсайрҳои минтақавӣ ба роҳ монда шуданд. бояд гуфт, ки ҷумҳурии Ӯзбекистон аз лиҳози ташрифи сайёҳон ба даҳгонаи кишварҳое дохил мешавад, ки сайёҳонашон бештар ба Тоҷикистон ворид шуданд. имрӯз дар Кумитаи Миллии Олимпияи Тоҷикистон ҷаласаи ғайринавбатии интихоботии конференсияи Федератсияи бокси Тоҷикистон баргузор шуд, ки дар он истеъфои президенти федератсия Бек Сабур тасдиқ гардида номзадии Комил Мирзоалӣ ба ҳайси президенти нави Федератсияи бокси Тоҷикистон пешбарӣ ва аз ҷониби аъзои федератсия интихоб гардид. дар ин бора аз Кумитаи Миллии Олимпӣ хабар доданд. Комил Мирзоалӣ ба иштирокчиёни ҷаласа барои боварӣ изҳори миннатдорӣ карда иброз дошт, ки Бек Сабур барои иҷрои вазифаҳояш дар вазифаи президенти Федератсияи бокси Тоҷикистон изҳори сипос мекунем. дар идома бо пешниҳоди президенти нави Федератсия Мирзоалӣ Муҳаммад котиби генерали Федератсияи бокси Тоҷикистон интихоб карда шуд. ширкатҳои кории Федератсияи Русия барои кор дар амборҳо корҷиёни марди корбозори шаҳри Бохтаро ба кор даъват намуда маоши аз 30 то 60 ҳазор рубли русиро ваъда карданд. дар ҳамин ҳол сардори раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Хатлон Азизода Баҳодурҷон Иброҳим изҳор дошт, ки аксари корҷиёни марди корбозор пешниҳодҳои кориро, ки маоши моҳона доранд, рад мекунанд. ин пешниҳоди корӣ, ки музди аз 30 то 60 ҳазор рубли русиро дар бар мегирад, аксари онҳо бо сабаби кам будани маош рад мекунанд. тибқи иттилои Баҳодурҷон Азизода Иброҳим то моҳи декабр фаҳмонданд ва даъват ба кор аз ҷониби ширкати болозикр идома ёфта, аввалҳои моҳи декабр натиҷагирӣ карда мешавад. миёни корҷиёни марди корбозор беш аз 10 нафар барои кор дар Русия ризо ва номнавис шуданд. дирӯз дар майдони истиқлоли шаҳри Истанбули Туркия таркиш рух дод, ки бар асари он 6 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 80 нафари дигар захмӣ гардиданд. Раҷаб Таyyib Эрдоғон, раис ҷумҳурии ин кишвар, рӯзи 13 ноябр пеш аз рафтанаш ба нишасти гурӯҳи G20 дар Индонезия таркишро ҳамлаи хиёнаткорона донист ва гуфт сабабгоронаш ҷазо хоҳанд гирифт. ба иттилои вазири умури дохилаи Туркия Сулаймон Сойлу, аллакай гумонбари ин ҳодиса боздошт шудааст. тамошобинони гиромӣ, бо пешниҳоди ҳамин чанд матлаб мерасем ба анҷоми барномаи ахбори радиои Тоҷикистон. саломат бошед.